дар оғози чорабинии директори китобхонаи миллии тоҷикистон ҷумъахон файзализода баромад намуда иброз дошт ки дар китобхонаи миллӣ якчанд сохторҳо фаъолият мекунанд ки самтҳои муҳимтарини онҳо гирдоварӣ ва таҳияи дастурҳои мавзӯии библиография аст. медиатекаи президентии ҷумҳурии тоҷикистон яке аз ин сохторҳост. ба таъкиди директори китобхона, самтҳои асосии фаъолияти медиатекаи президентии ҷумҳурии тоҷикистон ин мураттабсозӣ, феҳристнигорӣ, коркарди илмӣ, ҳифз ва нигаҳдории маҷмӯаи пурраи ҳуҷҷатҳои расмии давлатӣ ва асноди марбут ба фаъолияти президентии ҷумҳурии тоҷикистон, ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. бино ба зикри директори китобхона, феҳристи мазкур аз 8 қисм иборат буда 1444 номгӯи маводи чопӣ ва электронӣ ба забони тоҷикӣ, русӣ, англисӣ, узбекӣ, украинӣ, эстонӣ, молдавӣ ва латиширо дар бар гирифтааст. номгӯи ҳамаи асарҳо ба забони асл мутобиқи стандартҳои муосир тасвир шудааст. мушовири бахши ёрдамчии президентии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Муҳиддин Пайшанбезода зимни баромади хеш изҳор дошт ки нақши президентии мамлакат дар баробари пешрафту ободии ҷомеа, инчунин дар бунёди нерӯгоҳи барқии оби Роғун бениҳоят бузург аст ва пажӯҳиши паҳлӯҳои алоҳидаи он муҳим ва зарур мебошад. ҳамзамон гуфта шуд ки феҳристи мазкур бори нахуст дар асоси захираҳои китобхонаи миллии тоҷикистон бо назардошти ворид шудани нусхаҳои ҳатмӣ, нашрияҳои библиографӣ, агентии миллии созмони байналмилалӣ, рақамгузории китоб ва сомонаҳои интернетӣ таҳия шуда, маводи чопии электронии аз соли 1968 то соли 2020 нашр шударо фаро мегирад.